Ки мардум ТикТок, бародаро, лайкола шапалоқ шап кунем. Бародаро, шумо да, бародаро, чӣ телефон мекунед, дар комментария бинависед, номотонам нависед, айнуми номотонам гап мезанам. Бародаро, бародаро дар комментария гуфт: «Ака, илтимос, як ҳафташ менависа Galaxy S8, S9, S10 камера кӯз камера мекунем». Бародаро, марҳамат, ина лайкора шапалоқ шап кунед, ки телефонотон бишкана, пеш акаи сифон, бародаро, телефон харид бина. Марҳамат, ина Samsung Galaxy S9 яка, Galaxy S9, нархиш 1300 сомон яка. Samsung Galaxy S9 1300 сомон ина. Бародар, лайкора шапалоқ шап ки, бародар, кам телефон бишкана, пеш акаи сифон телефон харид биё. Наиш Galaxy S8 Plus, аиш S8 Plus, ай нархиш, бародаро, 1450 сомон. Ина кадомитон мехарен, доставка шуд ма любой ҷои Тоҷикистон бепулай. Агар шумо, бародаро, ай канал биен, ай пасчи хидм бошен, биен, арзонтон метам. Бу чӣ тон мефурена? Кадоми мақсад телефонош алиш кардани, ай телефонош набиёра, бита болоштон та хеле мешава. Телефонои пачка пачкатон метон, бародаро, ина тамошо кунед. Шумо телефонотон набиёрем, битем, болоштон та телефонои пачка пачкатон метон. Бародаро, ина марҳамат, тамошо кунед, любой модел телефон ҳаста. Наиш Galaxy S10 Plus ай надорем, бародаро. Galaxy S10 Plus ай нархиш 3000 сомон, бародаро. Ин нархҳои гуфтагим, бародаро, бо арзон мешавад, бо алиш мекунем, бо доставка бепулай, бародаро. Панҷ шашта масалан шартҳои зур зуртон мегум, бародаро. Ина марҳамат, тамошо кунед, ҳамаи модели телефонро дорем, бародаро. Магазини акаи сефон ай ҳамаи дуконда арзона, кредит мета, бефоиз мета. Ина марҳамат, бародаро, лайкҳоро шапалоқ шапак кунем. Бародаро, ина дар комментария чӣ телефон дар кунед, дар комментария бинависем, бародаро, барои шумо пешкаш мекунам. Ина бародар гуфт Note 11 Pro камера ки, ина Note 11 Pro амира пачка, ина бо амира навшам дуре, мақсад хуш мекунам. Марҳамат, шумо телефон меорем, болошум та хеле ҳам мешава алиш, болошум любой кора мекунем. Дар панои Худо бошем.